Хола созӣ хола. Мешава хайна муборак шава, фарзандат пайдо шуд. саломат бош. мемри қабули моҳи шарифи рамазон сар шуд. Кадом нафаре ки сафар карданем ба хонаи Аллоҳ ин инҷа дар рақамҳои телефони ширкати ҳаҷ центр мебояд. Занг мезанед, ҳамин акаҳода муроҷиат мекунем. Рақамҳо дар рӯи экран мебуро, маълумоти пурраро метавонед ҳамин акаҳ худаш пурсон шавед ва аз номи шабакаи Исмоили Тоҷик гап занед. туҳфаҳои бениҳоят хуб шуморо интизор боши. салому алайкум бародарои азиз. ина алҳамдулиллоҳи нозанин боз як одами гумшудаги, як бародари гумшудаги пайдо шуд. манучер видео кардаги будем, гуфтем бачае ки аз Тавилдара гум шудаги модараш муроҷиат карда буд модар. баъд аз ҳамин видео паҳн шудан ҳамин манучер худаш мода дар тамос биромад. қайгу ма Москва ва Подмосква граница гузаштани рақамҳои телефони акай Муҳаммадраҳим дар рӯи экран мебуро. занг занен инсони бовария ба дили пур ай Москва ва Подмосква мегиранд, мебаранд граница, ба дили пур мегзаронанд то мебаранд дар ҳамин Москва мефуронанд. ина рақамҳои телефонаш. қайгу ма ҳамон одами гум шудагиам. ай сабаби чи қавақ хати хонашон гап назада, ай сабабе ки мега номерошона надоштум, телефоношона гум кардаги будум. қай версияҳои худаш. ай модараш қати гап зад, оз дар давоми ҳамин суҳбати ҳамроҳи модараш кардагирам мегузорум ва гуфтиҳу гапо манучерам камтар корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарондагием қатиш вай ҳам мемонам тамошо кунен. алло нигаҳбонтон азору раҳмат барои нафаре ки саҳм доштен дар паҳн шудани ҳамин видео, лайк монден, комментария гузоштен, видеоро поделиться карден ва як модара хирсанд кардем дар якҷоягӣ ҳамроҳи шумо. иншааллоҳ ки савобшам мегирем ба даст. видеоро та охира тамошо кунен. далши гапо ҳастамаш. овоз нест. сози тенҷи саломатиёт хубай? Мешава соз шумо соз. ту ҳамун манучери? Ока. ту чӣ дар дори очата занг намезанӣ? Номерошона надошт. як сол зиёд шуд номерошона надоштӣ? Ба худо номерошона надошт. очат занг зан, қати очат гап зан. ҳозир ман занг мезанам, ба очата мепурсам, агар гап задагӣ набошӣ ку. Гап мезанам ака. ҳозир занг зан, қати очат гап зан, ман гашта қати очат гап мезанам. ду сол шуд алҳамдулиллоҳ ман ҳамроҳи ҳамин бародар кор кардем. то ҳозир ягон хатогӣ шанидам, то ҳозир ягон ошибка шанидам. шумо дам тавсия метем агар кадоме тиҷорат сар кардан ё ин ки дорен тиҷорат вале аз ягон ҷои дига мисол ба нархи қиматтар ки мехарем, шумо метавонед занг занед ҳамин ширкати Замзам умрада нарх навошан интирисоват кунем ва ҳамроҳш ҳамкорӣ кунем. алло нигаҳбон. Суроваимо, шаҳри Москва, проспект Мира, кӯчаи Щеткина 17. Телефонҳо барои тамос: +7 915 442 16 73. алло Салому алейкум. чӯ занг назади очада? Ина гап задестам ака ба худо. ҳоли гап зади қатиш? О, гап задест. кани телефона наздик бар. хола созӣ хола. Ина. алло мешава хайна муборак шава, фарзандат пайдо шуд. саломат бошӣ, саломат бошӣ. худованд ҳама вақт ҳамихи хирсанд шавию. ман ҳозир иқа ҷанҷолш кардам, бачата иқа фаҳмондум. хай иншоалло дига гум намеша. ҳай дуо ку барои тамоми мардуми ғариб, барои мардуми тоҷик дуо ку ки худованд дига гум шудагиёрам пайдо шаванд, ранги ҳамин худат хирсанд шаванд очошон. آمین آمین آمین. بله خاله جان خیلی خداوند خرسندید همه خیلی همه وقت باشه و دوای زین من بچه تا یه بار فهموندم من گوشک دیگه نکی خیلی احمقی بی عقل تا نک دیگه فهمیدی؟ ای ماه یا اوگوست سال 2023 گازدگی نبودی خونه تو قطعی چطور؟ با همین تو برای چی گم شدی؟ همین چی در سبب چی بود که دیگه زنگ نزدی خونه تون؟ اساس چیه؟ номерошона надошт. охи номер надоштан сабаб намеша. Ти ягон хафа шуда будӣ, ягон ҷанг шуда будӣ? Не, ман хафа набудам. Номероша, ӯ номероша чӣ кадав да? Ӯ симкакара маҳкам кадав дастам барои аввал.
бахдо он номероро ма аҷод бо номери ягом ҳам қишлоқита ҳамсоятона ягом каса намедонис ина як августи 2023 ба августи 2024 як сол август бо чанд моҳ дига мешаст август сентябр октябр ноябр декабр як солу 4 моҳ як солу 5 моҳ шуд ба ҳамин қавақти номери ягон хеш таворта надоштӣ наёфтӣ хе сози саломатит соза ягон доза поза ягон чида шиштагӣ нестӣ алкаш палкаш нашида бошӣ бо не алкаш нест кор мекунӣ ягонҷо чӣ кор мекунӣ дамдеда кор мекунам чӣ кор мекунӣ берунда кор берунда чӣ кор мекунӣ кори ҳамаи ба бел вай транше меканик кори кор зан дорӣ гудак дорӣ дар ҷаё ки не не дар тоҷикистон чӣ надор ба ина кор мекунӣ пулта мегирӣ киҷо мекунӣ хона рӯй намекунӣ не рӯй накун ба чӣ кор мекунӣ пули ёфтагита пули кор карагита чӣ кор мекунӣ ҷам мекунам бори хонатон ягон сум нияти пул рӯйкунӣ дорӣ очада пул рӯй мекунӣ чанд сум рӯй мекунӣ рӯйка кампири очада пул рӯйка ҳама вақт дига алоқада бош гум нашавӣ ки карад ё унта гуфтуи гапо безеб мешавад зета номерои ватсапшона гирифтагим занг мезанам тамом вайш мекунам шод карод партофтан дар кор шод мепартам гап мезанам партошона очада рӯйки ягон сум пул рӯйки қавақ очад гиряра чашмош кур шуда бечорара давай панот ба худот